билетҳои арзон аз канали мо шумо, канали фикри шумо. Номраи ман дар зер навор мешавад. Номраи Андрей соҳиби квартира дар зери навор мешавад. Квартира дар шаҳри Каменск-Уралский, бародари азиз. Ин аз Екатеринбург 200 километр ё 300 километр дуртар аст. Чӣ хеле ки дар расм мебинед, дӯстои азиз, квартира дар шаҳри Каменск-Уралский, доми 5 этажа. Квартира дар ҳолати хуб қарор дорад. Метавонед дар омада зиндагӣ кунед. Дӯстои азиз, илтимос ҳамин наворро падлиса кунед. Квартира дар шаҳри Каменск-Уралский, дуртар аз Екатеринбург 200 километр бошад ё 300 километр. Имо WhatsApp группаҳо ба падлиса кунед. Шояд як бародар, як модар, як хоҳар квартира сароғ карда истодааст, сабуба иншоалло мегирем. Салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. Умедворам ки хуб бошед. ҳамватанони азиз, хостам барои шумо як эълон карда бошам ки шояд касе аз бародарҳо аз шаҳри Каменск-Уралский ин тарафи шаҳри Екатеринбург ба бародари азиз, касое ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастед, дар Москва ҳастед, дар куҷое набошед, илтимос ҳамин наворро падлиса кунед. Шояд як бародар, як хоҳар, як модаре квартира барои худ кофта истодааст дар шаҳри Каменск-Уралский. Рости бародаро медонед, аз шаҳрҳои Россия чӣ хел квартира кофтан, ёфтан хеле мушкил аст. Барои ки кадомеша ки занг намезанӣ, мегӯӣ ман нерӯз ки мақсад тоҷик мегӯӣ ё узбек мегӯӣ, мегӯ наметиҳам мегӯ. Барои рости барои ман аламовар аст, обидна аст ки чаро хато накунам соли 2018 ҳамин квартире ки ҳозир навор карда истодам, занг задам, як мисол инсони хуб, овозаш маълум буд ки инсони хуб аст. Инсонои хубашам бисёр мардуми Руса мақсад ҳамин ҷо кор мекунем, фаъолият мекунем, хеле инсонои хуб дорам. Ино хуб намебудам, дар ин ҷо мақсад кору фаъолият карданаму мушкил буд. Хеле инсонои хуб дорам ва рости вақте ҳамин квартира гирифтан аз тарафи моям мегузарад ки мақсад квартира мегирем ва бардак мекунем. Ман медонам охе баъд мегирем, 3 кас мегӯем, 10 кас зиндагӣ мекунем. Ин хеле шоншудагӣ, ман дар худам зиндагӣ кардагӣ дар мисол 10 кас чӣ дурӯғ гуфтан. Рости ин ҳолатҳо шудагианд. Дар ин бора гуфта мегузарем. Рости барои ҳаваи квартира кофтану ёфтан мушкил аст. Барои ҳамин хоҳиш мекунам, ҳамин наворро падлиса кунед. Аз шаҳри Каменск-Уралский духонагӣ, ҳамин хазайни мо квартира мондагӣ, намедонам дар кадом хешаш, квартира ини ҳамин собственник ҳамин Андрей ном дорад. Номраи Андрей дар зери навор мешавад. Хеле инсони хуб аст, мефаҳмидагӣ одам аст. Агар семья бошад хубтар, ягон бародаро ҳастанд, 3 нафар ё 4 нафар мегиранд. Квартира 9000 плюс коммуналка, тамоми мақсад чизо, автобусу, остановкуи чизо наздиканд. Ман ҳама информатсия дар описанӣ ва комментарий закрепид мекунам. суратҳои квартира далши тамошо карда метавонед ки бинед суратҳои квартира. Баъдан илтимос ҳамин наворро падлиса кунед. Ногуфта намонад, билетҳои арзон аз канали мо шумо, канали фикри шумо. Номраи ман дар зери навор мешавад. Номраи Андрей соҳиби квартира дар зери навор мешавад. Квартира дар шаҳри Каменск-Уралский, бародари азиз. Ин аз Екатеринбург 200 километр ё 300 километр дуртар аст. боқӣ дар амони Алло бошед. худатонро эҳтиёт кунед. Дуогӯи мо, дуогӯи ватан, модар бошед. Ассалому алайкум.